سلام علیکم هموطنان عزیز، امیدوارم خوب هستید. 2 سالی که من برات صبور نیستم این نزدیک گروه بسیار اکستریمیستو این از اتوی تروریستوی زپرشینو ایده خوینی که در روی اکران دیدین ایمینا محمد بولی صدرالدین چی افیر گذرانده است. من سخنوی این گینی دارم перевод каги мақомотои Российской Федерации дар пешниҳод карда ҳастанд. Ин мина генеральная прокуратура ки ҳамат медонед дар пеши генеральная прокуратура дӯст на телефон ман видеообращение карда ҳастам и ишон дода ҳастам. Но Иқбол хандид, Иқбол мара бесавод гуфт, дар эфирош дуромадан гуфтан Исоқ Фоюб як бесавод аст, ай дасташ ҳичи намия. Юристе ки дидесен крисаи кабири ки Исоқ Фоюб як бесавод, ай дасташ хок намия. А имрӯз ки бесавод буда? Ман аз Российской Федерация талаб кардам ки Иқбол бояд дар пушти панҷара именно дар территории Российской Федерации и чорни дельфин хонаи последниш бояд бошад. Иқболи Казиёв. Ман тара гуфта будам ки хабаргирит меом. ждат кард Иқбол. ҳамватанони азиз, ман имрӯз сафар даям сараи Тоҷикистон мешам. Насиб боша аз шаҳри Левакан и хирсандиёра мо эфир мекунем. ишон метавон калом эфироша ман перевод карда ҳастам. Иқбол, эй Иқболи Казиёв, ман тара чанд бор гуфта будам ки даҳани ҳаромта ӯй накард. бад ту мана гӯш накардӣ. отпушни Казиёв, отпушни Казиёв Иқбол, ту мана гӯш накардӣ. но ту намедонӣ Исоқ Фоюб ки аст. Иқбол, ту намедонӣ Исоқ Фоюб ки аст. ман наи такаришта депортация карда ҳастам. мо рӯ па рӯ бешинем гап мезанем.